Салом алейкум, бародарҷонон, ҳама каса созои хубем. Пешам видеоро лайк, подписка карда мебарем. Ҳазор раҳмат калон, бародаро. Ирӯза видео сайти Moneybird, ҳаматон медонед ин сайта. Ирӯза видеода увеличить мекунем лимита бо тарзи увеличить кунира нишон медиҳам. Дигар дигар хай бо мебинем тарзи регистрация, дигар дигар ша. Ба фикри ман, ҳаматон медонем, бисёри бисёри видеом кардагиём, нишон додагиём. Метавонем бидурем, да дигар видеоам тамошо кунем, дар онҷа нишон додагиям. Чӣ кор мекунем, бародарҷоно? Медроем биржа Money Points. Мо ҳозир лимит ма увеличить мекунем, бо дохода увеличить мекунем. Гуфтяпа, курс айдесе 0,3271. Ҳозир ман лимита увеличить мекунем, поён мефихам. 898-та Money Points дорам, 898 рубл мешавад. 5000-аша се бор мехарем. Як бор чито долго гап наиҷасе. Ссылкаи сайта дар таги видео мемонам, дар комментария. Дроен, регистрация кунем, бародаро, кора сар кунем. Ай 5000 сар мешавад биржа кушоӣ. Баъд дальше уже ҳаррӯза вывод мекунем, увеличить мекунем лимита. Ба фикри ман, ҳаматон медонед иро. Тамом, ба фикри тамом, 48-та Money Points дига мондак. Нишон медиҳам. Дидесен, 48 Money Points дига, барои ки намешавад. Минимальныйш 50 Money Points, 1000 монеташ. Продажа монета медроем. Чӣ хеле ки десем, ҷарҷа курс нахамида, ҳозир мехамане, ки 651 буд, 668 шуд. Чӣ кор мекунем? Мечиқем продать. Дидем, курсам поён рафт. Ҳеҷ гап не. Чӣ хеле ки диден, на 212 буд, 218 шуд. Чанд рубл хеса? 6 рубл хесакан доходмон. Киногии бад шид пешхӯй. 218 Money Points якрӯза доходмон шуд, бародаро. Биржаҳо лимит медроем. 218 рубл доходи якрӯзамон шуд. Иншолло, ки бо ма 3-4 рӯз дига обмен мекунам, медонам, обмен мекунам. Бо баъди 3-4 рӯз паси дига бо увеличить мекунем лимита. Иншолло, ки то 1 миллион намерем, бо нишон домеда. Ҳар рӯза ами 3-4 рӯз мегзара, я видеоча мекунам, 3-4 рӯз мегзара, видеоча мекунам. Чӣ хема увеличить мекунем лимита, то 1000, 2000 рубла мебарам, иншолло, рӯзонаша. Беҳтарин бад мешава. Муддати як сол дар қалам барам, зури бад мешава. Проект уже 3000 рӯза кор кеса, бародаро, 3000 рӯза кор кеса. Ёдтон набуроя, проекти беҳтарине. Ҳама дар хайр, дар паноҳи Худо бошед.